агентии мубориза бо гардиши ғайриқонунии моддаҳои нашъадори Тоҷикистон бо нашри 12 акс дар сомонаи расмияш хабар дод ки бо мақсади иҷрои дастури ҳукумат оид ба баланд бардоштани сатҳи неку аҳволии кормандон санаи 25 ноябри соли равон бо ташаббуси раҳбарияти агентӣ дар авлии ин ниҳод ярмаркаи фурӯши маҳсулоти хӯрока ва ниёзи аввалия барои кормандони агентӣ ва дигар корхонаву сокинони гирду атроф баргузор карда шуд. гуфта мешавад дар ярмарка маҳсулоти гуногуни босифати ваданӣ бахусус маводи ниёзи аввал аз қабили орд, равған, гӯшт, тухм, моҳӣ, маҳсулоти полизӣ, мевагӣ ва маҳсулоти донагӣ бо нархи нисбатан арзон ба харидорон пешкаш карда шуд. аз аксҳои нашршуда ҳамчунин бармеояд ки дар ин ярмарка як халта орд ба кормандони агентӣ бо нархи 250 сомонӣ, 1 кило гӯшти гӯсфанд бо нархи 30 сомонӣ, 1 кило шакар бо нархи 8 сомонӣ, 1 кило пиёзу картошка бо нархи 3 сомонӣ ва 5 литр равған бо нархи 90 сомонӣ фурӯхта мешуд ки ин назар ба нархи бозорҳои Тоҷикистон хеле арзонтар аст. агентии мубориза бо маводи мухаддир гуфтааст ният дорад дар оянда низ чунин ташаббусро идома диҳад.